сокинони деҳаи қули суфиёни ноҳияи Данғара ҷашни Наврӯзи байналмилалиро бо чорабиниҳои фарҳангию варзишӣ истиқбол гирифтанд. Дар майдони сабқатҳои имсола аксари ғалабаҳоро ҷавонони то синни 23 сола ба даст оварданд. Матлаби навбатии барнома дар ҳамин мавзӯъ таҳия шудааст. Дар деҳаи қули суфиёни ноҳияи Данғара ҷашни байналмилалии Наврӯз бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда шуд. хурду бузург дар наврӯзгоҳи деҳа гирд омада якҷо ба хотири поси анъанаҳои неки ниёгон Наврӯзи аҷамро истиқбол гирифтанд. Дар гӯшаи бонувон ба омода намудани таомҳои миллӣ машғул буда, дар гӯшаи дигаре мардон ба роҳандозии мусобиқаҳои варзишӣ пардохтанд. чун Наврӯзро ҷавонону наврасон махсус барои чорабиниҳои варзишӣ интизор мешаванд, барои иштирок дар онҳо ҳам омодагии ҳамаҷониба мебинанд. бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ дар ин наврӯзгоҳ мусобиқаи гӯштини миллӣ ташкил карда шуд, ки наздик ба 100 паҳлавонро аз гӯшаву канори мамлакат ба ҳам овард. сабқатҳо дар 3 марҳила наврасон, ҷавонон ва калонсолон роҳандозӣ карда шуд. пас аз нерӯсанҷиҳои бисёр ҳассос, паҳлавони ҷавону умедбахши тоҷик, ҷоизадори чемпионати ҷаҳон миёни наврасон Халилзода Субҳиддин бар ҳамаи ҳарифони худ зафар ёфта, соҳиби шоҳ-ҷоизаи мусобиқот гардид. дигар ғолибону барандагони мақомҳои ифтихорӣ ҳам бо тӯҳфаҳои молию пулӣ қадрдонӣ карда шуданд.